Ёра бинен духтарако чихо буфои фасон омадай. Ҳам хохшруан духтаро. Ира бинен материал шаҷои ботай. Мана касседа дар корай 100 сомон бори нав ай ис ёшам астай ба қуввата кан духтарако марамат бадан ай моделшам ҳаст 100 сомона ҳар он чизе ки нигоҳ кунен қатори аввал да мебинен ҳамаш 100 сомони бори нав. Мана ай моделора бинен ишам чихо хушру ҳамаги 100 сомон духтаро расветкошкати астай. Иҷада бо дигар намуди шлёпкоям астай 100 сомон бовар мекунен ҳам хушруан иша дафасон иша дафасон духтарако марақамошона мемонам дар рӯи экран доставка доран марамат нависен шуна бозори Корвон тарафи пажарка 4 дарвоза даян нем 4 дарвоза ворид гаштен 14 магазин нем саршави дарвоза даян духтарако ба осонӣ пайдошон мекунен инами қатор ҳам маҳакаш 100 сомонай афзолои фасон понёфтагим духтарако ина акция рафтестай 100 сомони будай ино ина марамат чанд модель дора 100 сомон ина қисма биден чихо хушручан 100 сомон кадомиша мегирен 100 сомони мана ина мудошам ҳастай каблук дор бе каблук кадомиша хулас мебинен духтарако 100 сомон доставка низ доран касе омада наметона бинависен доставкатон мекунан бозори Корвон тарафи пажарка 4 дарвоза ина 14 дуконами саршави 4 дарвоза даян ба осонӣ пайдошон мекунен мана духтарако доставка ҳаст нависен шуна бо расмоша мепартен интихоб кунен доставкатон мекунан борои нав омадагиай духтарако 70 сомон ина кадомеда дар кораи 70 сомон бинен чихо хушручаян 70 сомон моделакои беҳад фасон 70 сомон инамҷо чизе ки мебинен 70 сомони марамат ишаишда хушру ишаишда хушру ҳаминошама 70 сомон 70 сомон ира бинен духтарако рақамо ҳаст дар рӯи экран мана иношам 70 сомонай тамошо бино мана касседа дар корай нависен и қисми болоям ҳамаш 70 сомони бозори Корвон тарафи пажарка 4 дарвоза ина 14 магазин саршави инами 4 дарвозаи пажарка даян духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен ҳар он чизе ки тарафда дидестен ку 70 сомонай фақат қисми аввал 100 сомоная дигараш 70 сомон нархи беҳтарин марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен доставка доранд ира бинен духтаро чихо шлёпкои фасон омадай ҳамаш моделои новинка марамат касседа дар корай уна ваёш чанд сомай балетко вай балетко 100 сомон анаи шлёпко 50 сомони марамат бинен чихо шлёпкачои фасона ишам 50 сомай эй қахшруанино 50 сомон духтарако марамат қа сабуканам қа стилакошон хушруи астай ки мана 100 сомон ина мехдороя мепрсен духтарако ва ира бинен қа сабукакай 50 сомон кадомиша мегирен 50 сомон духтарако модель бисёрай агар наворда хушунайда бошен нависен расмоша мепартояндона мана доставка ҳастай ҳамаи ҷо бозори Корвон тарафи пажарка 4 дарвоза саршави 4 дарвоза дар нами 14 магазин рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен ина духтарако сезони анами намуд пойафзолои фасон омадай хостум шумо да нишони тим новинкора ира бинен новинкои хушру сабукак 180 сомон кадомиша мегирен 180 сомони ана бад медонен бисёр платформа мепурсан ҳозир платформаошам аст нишонтон метим ино 180 сомон ана и платформаора бинен духтаро чихо хушрувай ина меоям 180 сомонай и тарафаш боша и 4 болош боша 140 сомон марҳамат духтарако касседа обуфои фасон дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо биёен бозори Корвон тарафи пажарка 4 дарвоза ина 4 дарвоза ки ворид гаштен 14 магазин тарафи пажарка духтаро саршави ҳами дарвоза даян ба осонӣ меёбен шона бинен чихо буракои хушру бисёр доран ҳамаш моделошон фасонай ҳамаш новинкае нархошон аз 50 сомон сар мешава нархи пойафзол дар ин нуқтаи савдо аз 50 сомон сар мешава биёен бо худтон бинен ина духтарако пойафзолои новинкаи фасон марҳамат касседа дар кораи духтарако 200 сомон кадомеша мегирен 200 сомонай иҷо чанд модел омадагиай духтаро агар наворда хушру надида бошен нависен расмоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен фасона кан ира бинен 200 сомони оптовиш бо арзон мешава инан оптови мегирен дона мегирен марҳамат рақамошон ҳаст муроҷиат кунен бо шумода мефаҳмонанд бинена чихо фасончаян 200 сомон духтаро сифатишда гап нест бори новинкаи хушру бозори Корвон тарафи
пожарка чорум дарвоза. Ами чорум дарвозаро ки ворид гаштем ку духтаро 14 дукон ми саршави чорум дарвоза даям. Ман ай моделоям дидена чиқа хушрӯй 200 сомон чӣ тавре ки гуфтум оптови ино бо арзон мешава. Баъд нигоҳ кунед борои новинкам қа бисёр доранд платформа инаи сетичниё хулас макасимкау чизе ки дар корайтона ба осонӣ пайдошон мекунед бо нархҳои дастрас аз анами нуқтаи савдо. Манам Арамат. Ма рақамошонам мемонам барои маълумоти бештар метавонед бо хучонда муроҷиат кунед.